салом хоҳаракон ва додаракони азиз, ман Фараҳноз ва ин барномаи дар меҳмонии витаминҳост. Дар ҳар барнома мо кӯшиш менамоем шуморо бо сохти ҷисми инсон шинос намуда, доир ба солим нигоҳ доштани вазъи саломатӣ маслиҳатҳо диҳем. Чун имрӯзҳо тамоми ҷаҳон бо вируси COVID-19 мубориза мебарад, мо низ ба хотири бехатарии шумо тамошобинони азиз қарор додем ба барномаамон иштирокчӣ даъват накунем. Мухлисони барнома саволу дархостҳои худро тавассути сайти барнома пешниҳод намуданд ва имрӯз мо кӯшиш мекунем ба онҳо ҷавоб дода баҳри беҳдошти саломатӣ маслиҳатҳо диҳем. Яъне имрӯз мо бо иштирокчиёни барномаамон мустақиман дар тамос мешавем. Биёед бо иштирокчии нахустинамон Шерзод дар тамос мешавем ва имкон медиҳем то худро барои мо муаррифӣ кунад. Салом! Шерзод, метавонед дар бораи худ ба тамошобинон каме нақл кунед? Ман Шерзоди Шарифзод. Ман дар мактаби рақами 25 мехонам. Ман синфи якум. Офарин Шерзод. Метавонед гӯед ки шуғли дӯстдоштаи шумо кадом аст? Забони модарӣ, математика ва расмкашӣ. Шерзод, шумо дар вақтҳои холигӣ ба чӣ корҳо машғул мешавед? Расм мекашам, китоб мехонам. Метавонед барои мо ягон шеър хонед? боре бигуфто як ба ду чанд аст ҷамъи ману ту ду фикр карду гуфт афт бечора як аз ҳуш рафт се мешавад ҷамъи ману ту эй дуи нодон ҳайфи ту. шумо аълохон ҳастед ё ин ки духон? фақат баҳои 5 мегирам. хеле хуб. тамошобинони азиз, имрӯз бо мо боз як нафари дигар дар тамос ҳастанд. биёед бо он низ шинос мешавем ва сипас барномаро идома медиҳем. Салом! метавонед худро барои тамошобинон муаррифӣ кунед? ман Маликаи Баҳром, ман 8 сола ҳастам. Фанни дӯстдоштаи ман забони модарӣ ва математика, суруд. метавонед барои мо як шеър хонед? тоҷикистон кӯст орад бешумо, тоҷикистон зарзамин назар нисор, он қадар ҳастӣ азизу ҷони ман, як ниёлатро бигирам дар канор. офарин, бениҳоят шеъри пурмазмун. ташаккури зиёд. ман ба шумо як савол дорам. хуб, гӯш мекунам. чӣ савол? ман мехоҳам супермен шавам. супермен? бале, ба ҳама кӯмак кунам, ба ҳама кор вақт ёбам, хаста нашавам. барои ин кор ман ҳар саҳар машқ мекунам, аммо хаста мешавам ва хобам мебарад. агар ки хоб наравам, дасту почаам ва ҳатто салам дард мекунад. фаҳмо, маълум мешавад шумо филми тасвириро зиёд тамошо мекунед, а? бале. зеро Супермен, Человек-паук ва ба монанди инҳо танҳо дар афсонаҳо, филмҳои тасвирӣ дида мешаванд. инҳо ҳама қаҳрамонҳои бофтанд ва дар ҳаёти муқаррарӣ бошад. инсоне ки ҳеҷ гоҳ хаста нашавад, вуҷуд надорад. агар чунин одамон вуҷуд надошта бошанд, барои чӣ модарам ҳар вақт вақти хӯрокхӯрӣ мегӯяд ки агар ҳамин хӯрокатро тоғӣ хӯрӣ, ранги леди баг, зираку доно мешавӣ? яъне модарам дурӯғ мегӯяд? не, модаратон рост мегӯянд. леди баг низ қаҳрамони афсонавиз ва бо зиракиву чолокияш ҳамеша бар зидди бадхоҳон мубориза бурда ғолиб мебарояд. агар шумо ҳам инҷиқӣ накарда гуфтаи модаратонро иҷро кунед, яъне сари вақт хӯроки гарм ва меваю сабзавотҳои даркориро истеъмол кунед, пас шумо низ метавонед ақли расову дониши хуб дошта бошед ва имкон пайдо мекунед ки амалҳои хубро иҷро намоед. вале дар ҳар сурат ҷисми инсон махсусан аз кӯдакон беохир кор кардан наметавонад. биёед беҳтараш сюжет омода намудаи ҳамкорони моро тамошо мекунем ва сипас суҳбатамонро идома медиҳем. энергияи инсон ин қувваи ноҳуфта ва ноаёнест ки сабаби фаъолият намудани тани инсон мегардад. он омили дар якҷоягӣ нигоҳ доштани заррачаҳои хурдтарини ҷисми мо ба ҳисоб меравад. инсоне ки энергияи зиёд дорад, хушҳолу зиндагӣ дӯстдор аст. танаш сиҳат буда, фаъолиятнокиаш дар ҳама кор баланд аст. одамоне ки ҷисмашон аз норасои энергия танқисӣ мекашад, онҳо камҳаракату камқувват буда дар тани худ вазнинӣ эҳсос мекунанд. сабабҳои хасташавӣ гуногунанд. маъмултаринаш ин ҳаракат намудан аст. ҳар қадаре ки мо зиёд ҳаракат кунем, ҳамон қадар бештар хаста мешавем. вале ногуфта намонад ки хастагӣ на танҳо дар натиҷаи ҳаракатҳои ҷисмонӣ, балки ҳангоми тамошои оинаи нилгун, бозиҳои компютерӣ, ҳангоми дарс хондан низ ба вуҷуд меояд. умуман чӣ ҳаракатҳои ҷисмонӣ ва чӣ фаъолияти фикрӣ боиси хаста шудани организми мо мегарданд.
ҳатто барои мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати бадан, нафаскашӣ ва ҳазми хӯрокӣ истеъмол намуда низ қувва сарф мешавад. Хасташавӣ як намуд сигнали организм аст. Он хабар медиҳад, ки ҷисми шумо ба истироҳат ниёз дорад. бинобар ин ҳам ҳангоми эҳсос намудани хастагӣ зуд аз пайи рафт намудани он шудан лозим. дар акси ҳол бемор шудан мумкин аст. фикр мекунам баъд аз тамошои ин сюжа аллакай ба чанд саволи худ ҷавоб гирифтед. ҳамин тавр не? бале. хеле хуб. тамошобинони азиз, бовар дорам, ки шумо низ айни замон бо шабакаи Баҳористон ҳастед ва тавонистед маълумоти заруриро ба худ гиред. бачаҳо, акнун ман ба шумо савол дорам. кани кӣ мегӯяд ки ҷисми мо аз чӣ нерӯ мегирад? асбоби электрикӣ аз барқ нерӯ мегирад, ҷисми одам аз хӯрок нерӯ мегирад. яъне вақте мо бисёр ҳаракат мекунем, хоҳ нахоҳ гурусна мемонем. гурусна ки мондем, на барои бозӣ кардан қувват дорем, на барои хондану навиштан. барои ҳамин барои мо хӯрок лозим аст. яъне вақти модарам гуфта дастонатро шуста ба назди дарсахон оед, мо баҳона накофта зуд ҳозир шавем. бале, зеро ғизо яке аз сарчашмаҳои асосии нерӯ барои ҷисми мо мебошад. вале ҳангоми истеъмоли ғизо мо бояд вақти истеъмол, миқдор ва таркиби он аҳамият диҳем. биёед беҳтараш сюжаи омода намудаи моро тамошо мекунем ва ба ин саволҳо ҷавоб мегирем. барои зистан ба мо энергия лозим аст. яке аз сарчашмаҳои энергия барои организм ин ғизои солим аст. хӯрока ва нӯшокӣ ба мо на танҳо қувват мебахшанд, инчунин организми моро бо моддаҳое, ки барои инкишофи дурусти ҷисми инсон зарур аст, таъмин менамоянд. ҳар як маҳсулот хусусиятҳои ба худ хосро дорост. бинобар ин ҳам мо бояд ғизоҳоеро истеъмол кунем, ки аз маҳсулотҳои гуногун омода шуда бошанд. хӯроки мо бояд ҳам аз карбогидратҳо, ҳам аз сафедаю клетчатка ва витамину минералҳо бой бошад. масалан, дар намудҳои гуногуни шавла ва сабзавотҳо миқдори зиёди клетчатка мавҷуд аст. он барои ҳазми дурусти ғизо кӯмакрасон мебошад. намакҳои минералӣ барои инкишофи дурусти устухонҳо ва дандонҳо заруранд. онҳо дар шир ва маҳсулотҳои ширӣ бештар дида мешаванд. меваҳо бошанд ҷисми моро бо витаминҳо, ки барои баланд намудани масъунияти бадан заруранд, таъмин менамоянд. гӯшт ва маҳсулотҳои донагӣ дар таркиби худ сафедаи зиёд доранд. миқдори зиёди карбогидратҳо бошанд, дар маҳсулотҳои нонӣ дида мешаванд. карбогидратҳо яке аз сарчашмаҳои асосии энергияи одам ба ҳисоб мераванд. истеъмоли об низ барои рафъи хастагӣ нақши муҳимро мебозад. вай асоси хунро ташкил намуда, ҳарорати баданро паст мекунад. бачаҳо, ман мехоҳам бароятон як сирри хаста нашудани организмро кушоям. шумо розиед? барои он ки мо зиёд хаста нашавему, ҳамаи нақшаҳоямонро сари вақт иҷро кунем, бояд реҷаи муайяни рӯзро дошта бошем. ҳар як инсон сар карда аз рӯзи аввали ба дунё омаданаш реҷаи муайяни рӯз дорад. бояд корҳои ҷисмонию фикрониро бо навбат иҷро кунем. яъне баъд аз он ки вазифаи хонагиро иҷро кардан, филми тасвириро тамошо кунем. не, баъд аз иҷрои вазифаи хонагӣ беҳтараш каме бо хоҳарак ё додаракатон бозӣ кунед. хоби нисфи рӯзиро низ фаромӯш накунед. кӯдакони аз синни 3 сола боло бояд дар як рӯз ҳатман 2 маротиба хоб кунанд, яъне нисфи рӯзӣ ва шаб. барои ҳамин модарам ҳар рӯз маро дар нисфи рӯзӣ маҷбур мекунад ки хоб бирав. аммо ман як хоб меравам, як худамро ба хоб мезанаму, аммо хоб намеравам. акун фаҳмидам ки гапҳои моҳтарам беҳуда набуда ҳастанд. бале, хоб ҳам воситаи хуби барқарор намудани қувваи сарфшудаи инсон мебошад. махсусан дар фасли тобистон ки рӯзҳо ниҳоят дарозанду гарм, риояи ин қоида ҳатмист. хоби нисфи рӯзӣ имкон медиҳад ки ҳам ҷисмамон роҳат кунаду ҳам фаъолияти майнаи сарамон мӯътадил гардад. дар ин хусус низ ҳамкорони мо сюжа омода карданд. биёед якҷо онро тамошо мекунем ва дар ин бора маълумоти бештар мегирем. хоб яке аз қисматҳои муҳими ҳаёти ҳар як инсон ба ҳисоб меравад. ҳангоми хоб рафтан организми мо қувваи дар давоми рӯз сарф намудаашро барқарор менамояд. маҳз дар хоб нафаскашиамон оҳиста ва чуқур мешавад. дилзанӣ суст шуда, фишор паст мегардад. мушакҳои дасту пой суст ва ором мешаванд.
бинобар ин ҳам беҳтарин намуди истироҳат ин хоби бороҳат аст. махсусан барои истироҳати хурдсолон хоб нақши хеле муҳимро мебозад. талабот ба хоб аз сину соли инсон вобаста аст. навзодон дар як шабонарӯз бояд то 20 соат хоб раванд. кӯдакони аз 2 то 4 сола бошанд 12-14 соат. кӯдакони 4-5 соларо бошад зарур аст дар як шабонарӯз то 12 соат хоб кунанд. барои пурра барқарор шудани организм ба кӯдакони аз 7 то 10 сола зарур аст дар як рӯз на камтар аз 10 соат хоб раванд. барои наврасон бошад соати оромӣ 9 соат муқаррар шудааст. барои барқароршавии ҷисми калонсолон дар як шабонарӯз 8 соат хоб рафтан кофист. кӯдакон бояд реҷаи муайяни хобро дошта бошанд ва он бояд ҳатман риоя шавад. дар сурати аз камхоби азият кашидан дар кӯдак метавонад қафомонии инкишофи ҷисмонӣ, ақлӣ, хотирпарешонӣ, аз худ кардан натавонистани барномаи мактабӣ, хашмгиниву инҷиқӣ пайдо шавад. мумкин аст ман як маълумоти дигар гӯям? маълумот? чӣ гуна маълумот? шумо медонед ки маълумоти аз ҳад зиёд низ боиси хаста шудани майнаи сари инсон мегардад. майнаи сар ки хаста шуд, пас организм низ беҳол мешавад. ман боз як роҳи дигари қувват гирифтанро медонам. хайр, он чӣ будааст? бо ҳавои тоза низ ба организми одам қувват медиҳад. зеро ҳар вақте ки ман дар назди оинаи нилгӯ мешинам, модарам мегӯяд ки каме барои ба ҳавлӣ майнаи саратро дам биде. яъне маълум мешавад ки ҳавои тоза низ фоидаовар аст. бале, шумо дуруст қайд кардед. ҳавои тоза низ яке аз воситаҳои муҳими беҳдошти саломатии мо мебошад. вақте мо ҳавои тозаро нафас мегирем, мо оксиген ва электронҳои озодро вориди организм намуда гази карбонро хориҷ мекунем ва ин як раванди муҳим дар барқароршавии кори ҳама узвҳо мебошад. ҳангоми нафаскашӣ организм энергияи зиёдеро аз муҳити атроф ба худ мегирад. ҳангоми нафаскашӣ на танҳо ҷисм, балки рӯҳу равони мо низ ором мешавад. инчунин нафаскашӣ дар ҳавои тоза ҷараёни пиршавии организмро боз медорад. яъне маълумоти ман беҳуда набудааст? не, беҳуда нест, вале барои он ки дар ин бора ба тамошобинонамон маълумоти бештар диҳем, биёед як сужаи омода намудани ҳамкоронамонро тамошо мекунем. вақте мо муддати дароз дар дохили утоқ мемонем, танҳо як намуд ҳаворо нафас мекашем. ин ҳаво организми моро бо миқдори зарурии оксиген таъмин карда наметавонад. ин раванд метавонад ба камҳаракатӣ, хастагӣ, сарчархзанӣ оварда расонад. бинобар ин ҳам дар як рӯз на камтар аз 1 соат инсон бояд ҳавои тозаро нафас гирад. ҳавои тоза имкон медиҳад фикрронии одам беҳтар шавад. ногуфта намонад ки 20% оксигени ҷисми мо барои фаъолияти майнаи сар сарф мешавад. бинобар ин ҳам миқдори зиёди оксиген барои беҳтар аз худ намудани дарс ба мо кӯмак мекунад. инчунин ҳавои тоза барои тоза намудани шуш нақши хеле муҳим мебозад. вақте мо ҳавои тозаро нафас мекашем, ҳангоми нафасбарорӣ аз шушҳои мо ҳама гуна моддаҳои зараровар берун мешаванд. барои ин бояд ҳаво дар ҳақиқат ҳам тоза бошад. аз ин ҷост ки мутахассисон маслиҳат медиҳанд ҳар саҳар дар боғҳои сердараxt ба давидан машғул шавед. ақаллан моҳи як маротиба ба тамошои табиат бароед. дар хона гулу растаниҳои сабзро бештар парвариш кунед. онҳо сарчашмаи хуби оксиген ба ҳисоб мераванд. инчунин рӯзе 2 маротиба саҳар ва пеш аз хоб ҳаво додани хонаро фаромӯш накунед. чун имрӯзҳо барои паҳн нашудани бемории COVID-19 дар хона мондан афзалияти бештар дорад, беҳтар мебуд агар гулҳои хонагиро бештар парвариш намуда утоқҳоро зуд ҳаво диҳем. акнун фаҳмидед гап дар куҷост? бале. фикр мекунам тамошобинони мо низ баъд аз тамошои ин сюжа дар ин бора маълумоти заруриро гирифтанд. инҷо боз як нуқтаи муҳими дигарро таъкид кардан мехоҳам. машқҳои ҷисмонӣ низ барои бартараф намудани хастагӣ ва бедор намудани мушакҳо нақши хеле калонро мебозанд. хел ман нафаҳмидам. машқҳои ҷисмонӣ одамро хаста намекунад, аммо ман машқ мекунам, маро хаста мекунад. аз ин мебарояд ки ё шумо машқро нодуруст иҷро мекунед, ё машқҳоеро иҷро мекунед ки ба сину солатон мувофиқ нестанд. ҳозир ман ба шумо як намуд машқро нишон медиҳам. он машқ барои рафт намудани хастагӣ равона шудааст. ман як бор нишон медиҳам. тамошобинони азиз, шумо низ ҳамроҳи мо иҷро намудани машқҳоро фаромӯш накунед. инак бо диққат бошед. оғоз мекунем. хуб, дастҳоятонро ана ҳамин гуна доред. акнун бо ҳисоби 3 оғоз менамоем. 1, 2, 3, 4. боз ба ин тараф 1, 2, 3, 4. 1, 2,
سه چهار یک دو سه چهار. اکنون بیاید باز یک چند مشق‌های دیگر را نیز اجرا میکنیم. مشق نوبتی ما با گردن صورت میگیرد. یعنی ما باید موشک‌های گردن را به کار درآوریم. بیاید آغاز میکنیم. یک دو سه چهار. باز به این طرف. یک دو سه چهار. یک دو سه چهار. یک دو سه چهار. آفرین بچه ها، مشق به شما پسند آمد؟ اما اکنون راستش را به من گویید، پس از اجرا نمودن همین مشق ها شما مانده شدید؟ نه. خیلی خوب، یعنی از این برمی آید که ما مشق ها را درست اجرا کردیم. باور دارم که پس از به انجام رسیدن صحبتمان شما در خانه خوب بکک بازی میکنید، همین طور نه؟ بله. بچه های عزیز، اکنون شما فهمیدید که برای چی ما خسته می شویم و برای رفع آن به جسم ما چه ها لازمند؟ بله. بیایید یک باری دیگر همه اون معلومات هایی رو که امروز من براتون پیشکش نمودم باری دیگر تکرار میکنیم. که میگوید که هنگام استعمال غذا ما باید کدام قاعده ها رو رعایت کنیم؟ باید غذا در یک وقت معین استعمال کنیم. باید هنگامی خوراک خوردن سراسیمه نشویم. وقت خوراک خوردی باید دقت خود را جمع کنیم. یعنی باید هنگامی غذا خوردن ما تمام دقت خود را به طعام جلب کنیم، همین طور نه؟ بله. اگر ما دقت خود را به دیگر طرف گذاریم، یعنی مثلا ما خوراک خورده ایستادیم و فیلمی تصویری تماشا کنیم و یا بازی کنیم، در این حالت چی می شود؟ اگر خوراک گرم باشد ما میتوانیم سوزیم. باز چی؟ باز میتواند خوراک در گلوی ما در ماند. از همه اساسش که ما مزه خوراک رو نمیفهمیم. احسن، یعنی از همه مهمش آن که ما مزه خوراک را تماما نمیفهمیم. برای همین ما را میباید تا خیلی هم با دقت باشیم. یعنی اگر ما با دقت نباشیم میتوانیم خوراک را ریزانیم و خوراک که گرم باشد با دست و با پای ما ریخته ما را میسوزاند. بله. از این رو احتیاط کنید. این چیز شستن دست رو نیز باید فراموش نسازیم، زیرا این قاعده نخستین و مهم هنگامی خوراکخوری به حساب می رود. ما باید شیرینی را کمتر خوریم، از بجایش میوگی و سبزیجات را بیشتر خوریم. اگر ما شیرینی را زیاد استعمال کنیم در این حالت چی می شود؟ دندان در میکند، در معده چه هر گونه کرم ها پیدا می شوند. یعنی شیرینی های بسیار ضرر دارند. مگر میوه ها شیرین نیستند آنها ضرر ندارند؟ نه، باید گفت که میوه ها بر ضمن آن که آنها شیرین هستند اینچنین فایده آور هم می باشند و هر آن چیز شیرینی که در ترکیب میوه ها هست آنها طبیعی اند، ولی بر ضمن این ما باید فراموش نسازیم که هر یک چیز معیاری خود را دارد و استعمال میوه ها نیز معیار دارد. یعنی ما باید با معیاری معین آنها را استعمال کنیم. هنگام استعمال میوه و سبزیجات نیز شستن آنها را باید فراموش نکنیم، همین طور نه؟ بله. سوال دیگر، خواب کردن ضرور است یا نه؟ اگر ما خواب نرویم معنی سر ما خسته می شود و نه کتاب خونی می توانیم نه بازی کردن. ما باید رجای روزی خود را داشته باشیم. ما باید روزی خود را طوری گذرانیم که به همه کار وقت یابیم که خسته نشویم. آفرین، معلوم می شود همه معلومات های پیشنهاد شده را از خود کردید. باور دارم شما نیز تماشاچیان عزیز با ما بودید و از این مصلحت های ما استفاده خواهید کرد. اینجا برنامه ما به آخر می رسد. باز در کدام موضوع معلومات گرفتن می خواهید با پست الکترونی ما یا توسط سامانه تلویزیون بهارستان www.tv.tj با ما بنویسید. ما حتما خواهش شما را اجرا خواهیم کرد. اگر می خواهید با ما مستقیما در تماس شده در برنامه اشتراک کنید، پس با رقم هایی که این زمان در اکران های خود دیده شدید با ما در ارتباط باشید. تا وقتی آینده. خیر.